Базми маҳфилорои худро давом медиҳем. Як кулоби ая ёвони 2000 доллар қарз мегира, айбан як сол мезгара, пули намеёра. Ёвони кофту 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 мера, ай дангира меовушад. Мера ки дай дари хонаш мошини маҳшар, меги па пули мир дод, туй пуй дора, чӣ дора? Медуре ки не, зинаш зори битан нимоли сифат пӯшидги гири дора. Меги Шокир куҷо да? Э, меги а куҷо не, Шокири дини гур кидем, нобуд шид. О мега ай ман қадар пул қарз дора, чӣ кунем? Гуфтай намедонам, моро ягон чӣ гуфтагӣ нестай, ҳамун ӯ дунё меои ва пул мулту мегирӣ. Хиту ҷувов. Омада сини зинаш гуфтай кулови мурдай. Давай ягон чӣ кун, рафтум. Ӯ дунё мера пеш кулови. Омада ҷуро яққа дай дири беҳишт. Дута чиштегар. Гуфтай динай кулоям мурда овардан, ҳамуро мумкин я бор бинем. Ӯ пурсандо гуфтан ай куҷо, ай куҷо, ай куҷо, гуфта ай кулов. Гуфта ай соли 91 ягон кулови беҳишт омадагӣ нест, яққа дай дири дузах бура, ҳамунҷо меовиша. Касое ки ба ҳамин зино мубталоанд, касое ки ба арақнӯшӣ мубталоанд, касое ки ҳамин даромадҳошон аз роҳи ҳаромай, ино бояд ки худшона дигар заҳмат натанд. Шариат ба номи Парвардигор ба ё тамоман ягон зарра ба ино эҳтиёҷ надорад. Дар шариати мо качество дар кор, количество дар кор нест. Бале, мо да качество дар кор, мо да мусулмоне ки ҳамин гуфти ҳамин чизҳо истинный мусулмон бошад, мусулмоне ки ҳақиқатан Қуръон мегӯяд: ادخلوا في السلم كافة, ба пуррагӣ дар дин будро. Ин не ки бародари ҳам намоз, ҳам зино, бинед, ҳам намоз, ҳам арақфурӯшӣ, ҳам мисол зино, ҳам арақнӯшӣ, ҳам дигару дигар. Охи тамоман як масхараи дар динай, як масхараи дар дин мешавад. Аз ҳамин хотири бисёр о як паҳлавона мо дар ҷумъамон ҳикоя мекардем аз Қазвини Ирон. Ира Маснавӣ ҳикоя мекунанд. Мега вақте ки рафт, мегад, гӯштингир будааст, пеши як наколказан рафтай, сӯзанзан рафтааст ки ана мехоҳам ки дар ҳамин пушти ман сурати як шер бизанӣ, то ки мақсад ҳамо одаме ки бо ман гӯштин мегира, ҳарифам. Ҳайчи хеле вақте мебинанд дӯсто пури сурат, пушто сурат, акиам як ҳайбат дора ку. Хоб, ҳамо ҳайбат дама пайдо шавад. Хай, сӯзанзан аку пул мегира, барои фарқиш чи ёки. Баъд мега, гуфт, мақсад ба шикам бизад. Гирифт сӯзанаву баъд зад, зад ки дод вой, ин марда ки гӯштингир биромад. Гуфт ки аз куҷош сар кардӣ? Гуфт, аз сарш сар кардам, ай калаи шер. Гуфт ки таркш ки, гуфт, шер бекала мешава, ай дигар ҷош бигир. Хай ки боз сӯзана боз зад, ай дигар аз куҷош сар кардӣ? Гуфт, ай думбаш. Э, гуфт, шер бедумба мешава, ай дигар ҷо бигир. Хай, ҳар голи мезана, ай пушташ шер бепушт мешава, ай шикам шер бешикам мешавад. Баъд мега сӯзанзан дид ки не, мақсади гаме. Баъд мега бар замин зад сӯзанондам усто, гуфт дар олам касеро ин фитод, шери бегӯшу сару ишкам ки дид, ин чунин шере Худо кай офарид? Хоб, ин мақсадай якумши хел шерҳо нест. Баъд гуфт, чун надорӣ тоқати сӯзан задан, аз чунин шери жаён пас дам мазан. Вақте тоқати сӯзана надорӣ, ай шер гап назад. Яъне тоқати дин надорӣ, тоқати ислома надорӣ. Маслами мақсад шамиай итари назан. Мисол ҷарҷи ки ман мусулмонам. Мусулмон касе ки тамоми фармудаи Худода тобеъ мешавад. Барои ӯ, бародари азиз, ҳаромҳо ҳаромай, ҳалолҳо ҳалолай. Надори тоқати ҳамира, дар кор нест. Охи бара зино мекунӣ, бара мақсад чӣ бадбахтие ки мекунӣ, кардан бигир. Охи ҷаҳаннами Худо калон. Пага ҳамаи мо шумо пеши Худо мерем, пеши Аллоҳи меҳрубон дар рост мешем барои и бадбахтиҳомон. Бин, чор мегӯяд, инсон рӯзи қиёмат қадамша аз қабрш, мега, як қадам зада наметавонад, то чор савола ҷавоб нагар. Яке аз амоно чиай? Як من عمره فيما أفناه. Худо мепурсад, чанд сол ҳаётат додум? 60 сол ё 70 сол ё 50 сол. فيما أفناه, умрта дар чӣ сарф кардӣ? Ин саволай, бародари, ин қасам ба бузургии Худо, ин манзара мешавад. Ин фармудаай, ин ягон анекдот нест. فيما أفناه, умра дар чӣ сарф кардӣ? Хоб, ира ки мегӯй, ки охи бояд бугӯй ҳамара, ку дар куҷо сарф кардӣ, чӣ хел кардӣ, ҳамаи инҳоро пеши Худо мегӯй. Ва баъд ҳами айб нест, хиҷолат нест, ки бугӯй: «Парвардигоро, хай, мақсад, ман ҳами хел зино кардам, ман арақ нӯшидам, ман фалон кардам». И бисёр барои ту дигар унҷа ҳеҷ дастгире барои ту дигар нест, бародари азиз. Мега ҳазрати Зулҷалоли вал-Икром пурсад аз шубҳаву ҳалолу ҳаром, пурсад аз мо: «Чаро чунин кардӣ, ин гуноҳ кардиву он кардӣ? Ту ки абдӣ, ман ки маъбудам, амру наҳе ки бар ту фармудам, ту чаро бар хилофи он кардӣ? Нафъи худро чаро зиён кардӣ? Ҳадди худро чаро надонистӣ дар маҳалле ки метавонистӣ?» Бин, ҳамаша метавонистӣ ку, додум шароит, ақл буд, ҳама буд, чаро накардӣ? Баъд ҳазрати Мавлавӣ охирда чӣ мегӯяд? Ғайри шармандагӣ чӣ рӯи ҷавоб? Вой он дам ба ҷони қатраи об. Вақте Худо ки ин хел ростат карду, ин хел пурсиду, ин хел хитобат кард, Мавлавӣ мега: «Вой ба ҳолат, ки чӣ мешавад ба сари ту». Барои ин, бародари, аз андеша кунем. Ба Худо қасам, ин дунё бесоҳиб нест. Мо турам Худованд гови бешохбар наофаридай. Аллоҳ мега: «Ва ма халақтул ҷинна вал инса илла лияъбудун». Офаридумат барои ибодатум, офаридумат барои бандагим, офаридумат барои итоат карданум, на барои мисол ҳар чизе ки бихоҳӣ кардан бигирӣ. Ин хел ма барои ту рухсат наметавон, Худо мега. Бародараш шарманده بشود. شراب شرمنده نیست؟ خودتان بگویید. خودتان این تجربه ها و این نگاه ها بارهایی به تکرار دیده اید. یک شراب نوش اگر شراب می نوشد، حیوان می شود. به خدا قسم، اولئک کالانعام بل هم اضل. انسان هایی که حرام استفاده می کنند، اونها حیوان هستند. به خدا، از حیوان ذلیل و خوارترند. در عقلش از اون دور می شود. فرقیت من و شما از حیوان همین است. جان من، از حیوان فقط به همین خاطر فرق میکنه که تو عقل داره، اون عقل ندارد. اما دم هم او دارد، پای هم دارد، چشم هم دارد، گوش و زبان هم دارد، اما یک چیز به اون نمیرسد، این عقل است. عربا خمار میگویند، خم، خمار، اون رومالی که سرشان میپوشانند، اون میشود از در زبان عرب خمار، رومال. شخصی که شراب می نوشد، عقلش تاریک می شود، عقلش پوشیده می شود، عقلش زایر می شود، دیگر هیچ چیز برای فرق ندارد. انسان وقتی که شراب را می نوشد، چند صفت حیوانی را به خود می گیرد. اول وقتی که می نوشد، یعنی عقلش دور می رود، مانند روباه می شود، مکار می شود. شراب نوش اگر یک قدح نوشید، باز برای کافتن دوم قدح، سوم قدح دنباله می گیرد. بعد از آن که او را نوشید، شیر می شود. شیر دیگر برای او همه چی یک است. اگر بگو که از سر اون جر بپر، می رود می پرد. ثانیا صفت گرگ، هر کی را که پیشش آمد میدارد. خواهرش که آمد، با او زنا میکند، برادرش را میکشد. سرچشمه از شراب. ثانیا میشود بعدا سرش کلاوه، عقلش که به کل دور رفت، مانند چی میشود؟ مانند خرس تر زده، لنگان لنگان می شود. در اون جویبار می افتد، در اون اخلاجا می افتد، سر راه می افتد، شرمنده می کند خودش را. بعد از شرمنده شدن، سرش به جاش آمد، کمی عقلش روشنتر شد، ثانی بعد صفت موش میگیرد. موش را نگاه کنید، سوراخی میکند خودش را پنهان کند، اما اون شرمنده میخواد خود از نظر مردم دور کند، اما شرمنده شد. در نگاه مردم هم شرمنده شد، در نگاه خدا و فرشتگان خدا هم شرمنده شد. شخصی که شراب می و خدا قسم، در حال شراب نوشی اگر بمیرد، او بی ایمان مرده است، او از ایمان جدا مرده است. در حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم صراحتا این را میگوید که من شرب الخمر او زنا، هر شخصی که شراب می‌نوشد یا زنا میکند، خرج ایمانه من جسده، ایمانش از بدنش بیرون میشود. فکان فوق رأسه کظله، در بالای سرش مانند چتر میایستد. ایمان انسان از بدن میبراد، وقتا که برآمد بالای سرش میایستد. اگر هوشیار شد و توبه نصوح کرد واپس میبراد، اما توبه نکرد، ادامه داد، مدمن خم شد، ایمان فاصله میرود، از او دور شدن میگرد. مدمن الخم کعابد الوثن. پیامبر گفتند که کسی که بردوام شراب می نوشد روز قیامت در قطار مجوسی ها، آتش پرستان، بت پرستان حشر می شوند. مدمن خمر اشد من الزنا، شخصی که شراب می نوشد گناهش بدتر از زناکار. در شخص شراب نوش وقتا که شراب را میخورد و مینوشد استفاده میکند خدا را نمیشناسد، اما زناکار در حال زناش خدا را میشناسد. بنابر برادران عزیز، جوانان خوب، اون کسانی که تا به این حال استفاده این مواد میکردند، چه نوش نباشد، چه وی تریاک است، چه وی مواد مخدر است، چه گرایی و کوکائین است، چه پیوه و چه ویناس، هر نوعش که باشد کمش هم حرام. ای بابا، امروزی از چردک بود کشال میمبری سخت سوی بیدنمی راست راست زبره خبر شون بودی. ای پدر آدمی گلو را ما پدر می یعنی فهمی بخیر ما چی میدونم. Ака остановка тина умубайна. Ака бута чанор дайма. Ака тари тарина комадай ҷои мо. Чишагим. Газда бобо. Газда бахирма. ما قطعه کم گفته نمیره گم شد جامو خلاص شود. چوفم سلام یکسی و چند قطع چند دقیقه رفتن ما در پاخ نیستن. ما ترا میگم که مونده شده برا به پیش اولاد دختر همین خاکاو داده ریدوی میان میبرند. یه بار سه بار بردند که رختی اومدیم هم خلاص کرد. باید تنی کمی دیگر را خوردن. ایرا مثنوی حکایه میکنن. میگه وقتی که رفت، میگه گوشتینگیر بوده است، پیش یک نکال کزان رفته، سوزنزن رفته است که انا میخوام که در همین پشتی من صورت یک شیر بزنی تا که مقصد همون آدمی که با من گوشتین میگیره حریفم. هیچ خیلی وقتی میبینن دوستا پولی صورت پشتا صورت اکی هم یه حیبت داره کو خب همون حیبت دما پیدا شد. خیلی سوزنزن اکو پول میگیره برای فرقش یادی. بعد میگه گفت مقصد با شکم بزن. گرفت سوزن او بعد زد زد که داد وای این مرده که گوشتینگیر برآمد. گفت که از کجاش سر کردی؟ گفت از سرش سر کردم، ای کله شیر. گفت که ترکش که گفت شیر به کله میشه، ای دیگه جاش بگیری. هی که باز سوزن باز زد، ای دیگه تر. از کجاش سر کردی؟ گفت ای دنبش، ای گفت شیر به دنبم میشه، ای دیگه جا بگیر. همه هر گل میزنه ای پشتش شیر به پشت میشه، ای شکم شیر به شکم میشه. بعد میگه سوزنزن دید که نه مقصد این دمه. بعد میگه بر زمین زد سوزن آن دم اوستا، Гуфт дар олам касеро ин фитод, шери бегӯшу сару ишкам кӣ дид? Ин чунин шере Худо кай офарид? Хоб, ин мақсадай якумш хел шерҳо нест. Баъд гуфт: чун надорӣ тоқати сӯзан задан, аз чунин шери жаён пас дам мазан. Вақте тоқати сӯзана надорӣ, аз шер гап назад. Яъне тоқати дин надорӣ, тоқати ислома надорӣ. Маслами мақсад шамиай итари назан. Мисол ҷарҷӣ ки ман мусулмонам. Мусулмон касие ки тамоми фармудаи Худо да тобеъ мешавад. Барои ӯ, бародари азиз, ҳаромҳо ҳаромай, ҳалолҳо ҳалолай. Надори тоқати ҳамира, дар кор нест. Охи бара зино мекунӣ, бара мақсад чӣ бадбахтие ки мекунӣ, кардан бигир. Охи ҷаҳаннами Худо калон. Пага ҳамаи мо шумо пеши Худо мерем, пеши Аллоҳи меҳрубон дар рост мешем. Барои и бадбахтиҳомон бин чор мегӯяд: офаридумат барои бандагим, офаридумат барои итоат карданам, на барои мисол ҳар чизе ки бихоҳӣ кардан бигирӣ. Ин хел ма барои ту рухсат наметавон. Худо мегӯяд. Бародараш шарманده بشود. شراب شرمنده نیست؟ خودتان بگویید. خودتان این تجربه ها و این نگاه ها بارهایی به تکرار دیده اید. یک شراب نوش اگر شراب می نوشد، حیوان می شود. به خدا قسم، اولئک کالانعام بل هم اضل. انسان هایی که حرام استفاده می کنند، اونها حیوان هستند. به خدا از حیوان ذلیل و خوارترند. در عقلش از اون دور می شود. فرقیت من و شما از حیوان همین است. جان من، از حیوان فقط به همین خاطر فرق میکنه که تو عقل داره، اون عقل ندارد. اما دم هم او دارد، پای هم دارد، چشم هم دارد، گوش و زبان هم دارد، اما یک چیز به اون نمیرسد، این عقل است. عربا خمار میگویند، خمار. اون رومالی که سرشان میپوشانند، اون میشود از در زبان عرب خمار، رومال. شخصی که شراب می نوشد، عقلش تاریک می شود، عقلش پوشیده می شود، عقلش زایر می شود. دیگر هیچ چیز برای او فرق ندارد. انسان وقتی که شراب را می نوشد، چند صفت حیوانی را به خود می گیرد. اول وقتی که می نوشد، یعنی عقلش دور می رود، مانند روباه می شود، مکار می شود. شراب نوش اگر یک قدح نوشید، باز برای کافتن دوم قدح، سوم قدح دنباله می گیرد. بعد از آن که او را نوشید، شیر می شود. شیر دیگر برای او همه چی یک است. اگر بگو که از سر اون جر بپر، می رود می پرد. ثانیا صفت گرگ، هر کی را که پیشش آمد میدارد. خواهرش که آمد با او زنا میکند، برادرش را میکشد. سرچشمه از شراب. ثانیا میشود بعدا سرش Инсон рӯзи қиёмат қадамша аз қабрш мега як қадам зада наметавонад, то чор савола ҷавоб накард. Яке аз амоно чиай? Яке من عمره فیما افناه. Худо мепурсад: чанд сол ҳаётат додум? 60 сол ё 70 сол ё 50 сол. فیما افناه، умрта дар чӣ сарф кардӣ? Ин саволай, бародари, ин қасам ба бузургии Худо, ин манзара мешавад. Ин фармудаай, ин ягон анекдот нест. فیما افناه، умра дар чӣ сарф кардӣ? Хоб, ира мегӯй ки охи бояд бугӯй ҳамара ку дар куҷо сарф кардӣ, чӣ хел кардӣ, ҳамаи инҳоро пеши Худо мегӯй. Ва баъд ҳами айб нест, хиҷолат нест ки бугӯй: Парвардигоро, хай, мақсад, ман ҳами хел зино кардам, ман арақ нӯшидам, ман фалон кардам. И бисёр барои ту дигар унҷа ҳеҷ дастгире барои ту дигар нест. Бародари азиз, мега ҳазрати Зулҷалоли вал-Икром пурсад аз шубҳаву ҳалолу ҳаром, пурсад аз мо: чаро чунин кардӣ, ин гуноҳ кардиву он кардӣ? Ту ки абдӣ, ман ки маъбудам, амру наҳе ки бар ту фармудам, ту чаро бар хилофи он кардӣ? Нафъи худро чаро зиён кардӣ? Ҳадди худро чаро надонистӣ дар маҳалле ки метавонистӣ? Бин, ҳамаша метавонистӣ ку, додум шароит, ақл буд, ҳама буд, чаро накардӣ? Баъд ҳазрати Мавлавӣ охирда чӣ мегӯяд? Ғайри шармандагӣ чӣ рӯи ҷавоб? Вой он дам ба ҷони қатраи об. Вақте Худо ки ин хел ростат карду, ин хел пурсиду, ин хел хитобат кард, Мавлавӣ мега: вой ба ҳолат, ки чӣ мешавад ба сари ту. Барои ин, бародаре, аз андеша кунем. Ба Худо қасам, ин дунё бесоҳиб нест. Мо турам Худованд гови бешохба наофаридай. Аллоҳ мега: ва ма халақтул ҷинна вал инса илла лияъбудун. Офаридумат барои ибодат. کلاغ عقلش که به کل دور رفت، مانند چی می شود؟ مانند خرس تر زده لنگان لنگان می شود، درون جویبار می افتد، درون اخراجا می افتد، سر راه می افتد، شرمنده می کند خودش را. بعد از شرمنده شدن، سرش به جاش آمد، کمی عقلش روشنتر شد، ثانی بعد صفت موش میگیرد. موش را نگاه کنید، سوراخی میکند خودش را پنهان کند، اما اون شرمنده میخواد خود را از نظر مردم دور کند، اما شرمنده شد. در نگاه مردم هم شرمنده شد، در نگاه خدا و فرشتگان خدا هم شرمنده شد. شخصی که شراب می‌نوشد و خدا قسم در حال شراب نوشی اگر بمیرد، او بی ایمان مرده است، او از ایمان جدا مرده است. در حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم صراحتا این را میگوید که من شرب الخمر او زنا، هر شخصی که شراب می‌نوشد یا زنا میکند، خرج ایمانه من جسده، ایمانش از بدنش بیرون میشود. فکان فوق رأسه کظله، در بالای سرش مانند چتر میایستد. ایمان انسان از بدن میبراد، وقتا که برآمد بالای سرش میایستد. اگر هوشیار شد و توبه نصوح کرد، واپس میبرا میبراد، اما توبه نکرد، ادامه داد، مدمن خمر شد، ایمان فاصله میرود، از او دور شدن میگرد. مدمن الخمر کعابد الوثن. پیامبر گفتند که کسی که بردوام شراب می نوشد، روز قیامت در قطار مجوسی ها، آتش پرستان، بت پرستان حشر می شوند. مدمن خمر اشد من الزنا. شخصی که شراب می نوشد گناهش بدتر از زناکار. در شخص شراب نوش وقتا بزم محفل آرای خود را دوام میدهیم. یک کلابی ая ёвони 2000 доллар қарз мегире, айбан як сол мезгаре, пул намеёра. Ёвони кофту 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 мера, ай дангири меовша, мера ки дай дари хонаш, мошини маҳшар меги паат пули мир дод, туй пуй дора, чӣ дора, медуре ки не зинаш зори битан нимоли сифет пӯшидги гири дора. Меги Шокир куҷо да? Э, меги а куҷо не, Шокири дини гур кидем, нобуд шид. О, мега ай мал қадар пул қарз дора, чӣ кунем? Гуфта, намедонам, моро ягон чӣ гуфтагӣ нестай, ҳамон ӯ дунё меои ва пул мулту мегирӣ. Хиту ҷувов омада сини зинаш, гуфта, кулови мурдай, давай ягон чӣ кун. Рафтум, ӯ дунё мера пеш куловӣ омада ҷуро яқат дай дири беҳишт дута чиштегар. Гуфтай, динай кулоям мурда овардан, ҳамуро мумкин я бор бинем. Ӯ пурсандо гуфтан: ай куҷо, ай куҷо, ай куҷо? Гуфта, ай кулов. Гуфта, ай соли 91 ягон куловӣ беҳишт омадагӣ неста, яқат дай дири дузах бура, ҳамунҷо меовиша. Касое ки ба ҳамин зино мубталоанд, касое ки ба арақнӯшӣ мубталоанд, касое ки ҳамин даромадҳошон аз роҳи ҳаромай, ино бояд ки худшона дигар заҳмат натанд. Шариат ба номи Парвардигор ба ё тамоман ягон зарра ба ино эҳтиёҷ надорад. Дар шариати мо качество дар кор, количество дар кор нест. Бале, мо да качество дар кор. Мо да мусулмоне ки ҳамин гуфти ҳамин чизҳо истинный мусулмон бошад, мусулмоне ки ҳақиқатан Қуръон мега: удхулу фи силми кофатан, ба пуррагӣ дар дин будро. Ин не ки, бародари, ҳам намоз, ҳам зино. Бинед, ҳам намоз, ҳам арақфурӯшӣ, ҳам мисол зино, ҳам арақнӯшӣ, ҳам дигару дигар. Охи, тамоман як масхараи дар динай, як масхараи дар дин мешавад. Аз ҳамин хотири бисёр о як паҳлавона мо дар ҷумъамон ҳикоя мекардем аз Қазвини Ирон.